салом алейкум дӯстони азиз, созед нағзен саломатиё хуба. Инак духтаро мо видео накарда як бора ба як бори новинка пеши шумо омадем. Ина марҳамат бинен паплини кондитсионер омадагиай ҳами қаммулои май духтаро. Ина нигоҳ кунед паплини кондитсионер чӣ хел мешава. Ҳам материалаш ғавсай, нигоҳ кунед. Качествашда гап нестай. 100 сомон як либосаш донада. Касе ки опт мегира, ай 5 та боло мегира, бо арзонтар мекунем. Беҳад гулои фасонай. ҳози и паделкаш буромадаги нест духтаро, бори якмай. Оянда да вақте ки мисол бисёр шид, шояд ки арзон шава, у вақта бо мумкин паделкая меброя. Неки ҳозирашда духтаро 100 сомон як либосаш. Мана касе дар корай фақат доставка мекунемо. Доставщикмон занака ина рақамо ҳаст дар рӯи экран духтарако. ҳози иҷа супер гло ҳаст, нишонтон метим. Тана роҳат мекунад духтаро. ҳам қамулои макай ки сабукак. Мана глош беҳтарин гло, ҳамаш гулчин карда овардагиай. Метонен ки дархост кунен духтаро. Бори дигар такрор мекунам, фақат доставка. Мана 100 сомон як либосаш. нигоҳ кунен чӣ хел хушрӯай гул. ҳама глош фасон. Фасониша бинен духтаро. Мана медонам ки глои рӯшанака бисёриё нағз мебинанд. ҳози ҳама рӯшанак мехарад. Мана ҳавора ба ҳазур мегзарона. нигоҳ кунен чӣ хел хушрӯай. ҳози сангдорошам меброя ояндада. бо азваям навор мекунем, нишонтон метиҳам. леки бори нав кишид, хостум япур бесангша нишонтим, барои ки ман дорам одамои духтаракое ки фақат бесанг мехоҳанд. Мана агар бесанг дар кор боша, марҳамат, як либосаш 100 сомон. Анам хел паплини фасони кондитсионер. Иглша бинен, ишаишда хушрӯай, ишаи дигаришда хушрӯай, бовар кунен ногуфтанӣ. Баъд гулоши яркия, ягонташ хеле хингак нестай. Гулош хеле чотки фасонай, ранги комбахта. Ина бо ай пеш наворама шумода нишон метиҳам. Мана бинен доставщикмон бори дигар такрор мекунам. Занакай духтаро ба ҳазур метонен ки нависен, мебарад дар хонатон метия агар дар душанбе бошен. баъд пул аз дастон мегира. ана иглам фасонак. Мана евростил. ина двойкадам хушрӯ меброя. аҷоиба игл хушрӯае. ранги 3D ай. иглаш аҷоиб духтаро. мана расветкаам дора ай. аз ин расветкаам ҳаст. ма шумода расветкашам нишон метиҳам, то ин ки шумо ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен. мана ани дигар рангаш диден. аҷоибот киртада бо фасони бад меброя. кунен духтаро. киртада хушрӯи бад меброя бо мана. аз иншам ҳаст, аз иншам ҳастай. ана бад бо ҳам хеле гло ҳаст. ина ишам нигоҳ кунен. ранги анам глои 3D ян нигоҳ кунен да. чӣ хел хушрӯанд. мана ҳамаш бори новинка. ина кондитсионериша ай пеш бинен. ҳозир як қисми қафош нишон метам, маълум мешава. диден? ина миё ҳамаш кондитсионерай. аҷоибот. и новинкаи 2024. мана ина нигоҳ кунен бо инамуша. инамудушам ҳамихе хушрӯча. инам кондитсионер гули фасон барои ҳоҷи бибиё хушрӯ. мулоиме ҳастай ки материалаш тамошо бино. ина бо мебаранд, бо бинен ай пеш хитон, баъд баҳо битиен. иҷа да оз то охири навор ма тамошо кунен. ҳамиқа гулои фасон бисёрай ки мана ана ишама хушрӯча. ана иглам аҷоибаи духтаракои ёшда бисёр мепирсанд. ина духтаракода фасонай кӯдак даям хушрӯай игл. мана метонен ки аз инам интихоб кунен духтаро. дарав мебарандтона, метонен харидорӣ кунен. ана баъд ира бинен охи чӣ хел ярки фасон гули тобистона духтаро. мана тобистонда ба ҳазур роҳат мекунен, мепӯшен. ира шушта мепӯшен, ҳичи намешава. аҷоибот гули новинка. мана ҳам материал новинка, ҳам гул новинка духтаро. иша бинен бо ишам фасонак. касе гулча майда гуфтагӣ буд, ина гул майдаям ҳастай, евростилам ҳастай, ҳамаш ҳастай ҷада. анаи гуфти гапо королеваи бал инами гул. нигоҳ кунен охи қа хушрӯай игл. аҷоибот фасонак духтародам ҳози хит меша игл. духтаракодам хушрӯай, ана ва ёдам кӯдакодам гирен хушрӯай, ана мигил фасони бад. Хулас
ҳамаша диден духтаро шумо тамошо кунен. Ина ишам нишон додем. Ина гилам фасон агили комбахти. Ина ишам фасон духтаро. И ранги комбахт метоба нигоҳ кунен. Гили комбахти. Мана. Ҳо, ина киртада бинен чӣ хел фасонак мебиёя. Марамат метавонен дархост кунен. Мана. Чӣ хеле гуфтум? Я скриншот кунен, тамом шуд. Бода равон мекунем. Боқи саломат бошен. Хай.